баъзан вақт чунин ҳолатҳое мешавад, ки имом намозро дароз мехонад ва ҳастанд нафароне пайдо мешаванд, ки маҳз аз ҳамин сабаб ба масҷид намеоянд ва оиди ин мавзӯъ дар саҳиҳи бухорӣ дар ҳадиси 79 чунин омадааст, ки абу Масъуд разияллоҳу анҳу ривоят мекунад: шахсе ба назди пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам омад ва гуфт, ки ё расулаллоҳ, азбас ки фалонӣ намозро дароз мекунад, наздик аст ба намоз ҳозир нашавам. яъне нафаре омад ва ба пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт, ки аз сабаби оне ки имом намозро дароз мехонад, ман дигар ба масҷид намеоям. пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам ончунон барошуфта шуданд, ки дар ҳеҷ мавъизае эшонро дар чунин ҳолате надида будам ва фармуданд: эй мардум, шумо бо ин кори худ мардумро гурезон масозед. касе ки барои мардум намоз мехонад, касоне вуҷуд имом мешавад, намозро сабук бихонад, чун дар байни мардум касоне вуҷуд доранд, ки бемор ва нотавон буда ва ё кори заруре доранд. яъне баъд аз ин пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки агар касе ки имом мешавад дар намоз, вай фаромӯш набояд кунад, ки дар паси ӯ одамҳои гуногун истодаанд. онҷо метавонад ягон мӯсифеде бошад, ё ин ки ягон одами беморе бошад, ё ин ки ягон одаме ки кори зарур дорад. ва аз ҳамин сабаб пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, ки намозро сабуктар бихонед, яъне ки сураҳои кӯтоҳтар бихонед, то ин ки беморон, барои беморон, мӯсифедон, ё ин ки касе ки кораш зарур аст, барои онҳо ин осон бошад. яъне ки вақти онҳо, барои онҳо намоз ҳамчун як намозро сабук хонед, гуфтанд, ки барое ки бо ин кори худ метавонед ки мардумро гурезонед. як ҳодисе шуда буд, як ҳодисаеро бароятон мегӯям, ки як нафар ба масҷид меояд, вақте ки исломро қабул мекунад, ба намоз меояд ва дар намози бомдод имом сураи бақара, яъне ки сураи бақараро мехонад, яъне ки сураи гов. ва вақте ки сураи бақараро мехонад, намоз тамом мешавад ва он нафаре ки нав ба масҷид омадагӣ буд, аз як ҳамроҳаш мепурсад, ки ин кадом сурае хонд имом? баъд вай ҳамроҳаш мегӯяд, ки яъне ки ин сураи бақараро хонд, сураи говро. ва вақте ки рӯзи дигар ба масҷид меояд, ҳамон мард боз пурсон мекунад, ки имрӯз имом кадом сураро мехонда бошад. баъд ҳамроҳаш мегӯяд, ки шояд ки имрӯз сураи филро бихонад. баъд ин мард барои худ фикр мекунад, ки ин агар ки сураи гов инқадар дароз бошад, агар ин сураи филаш бо чӣ қадар дароз бошад. яъне ин ба ҳамон хотире аст, ки намозро вақте ки шумо имом ҳастед, набояд фаромӯш кунед, ки дар паси шумо боз дигарон ҳастанд ва намозро сабуктар бояд бихонед. агар танҳо ҳастед ё ки намози шаб доред, пас марҳамат, чӣ қадаре ки мехоҳед, кадом сураеро ки мехоҳед бихонед, боке надорад. ва ин ҳадис таҳти рақами 79 дар китоби саҳиҳи бухорӣ зикр шудааст. хуб, худованд нигаҳбони ҳар яки шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.